агар ҳар дафъа наздикӣ кардан бо шавҳар ба ту дард меоварад, ин тақдири зан нест, ин нормалӣ нест. Ин сигнал аст ки ба бадан ва равони худ гӯш диҳӣ. дар илм номи ин мушкилӣ диспариуния аст. дард дар вақти алоқаи ҷинсӣ. сабабҳои диспариуния гуногунанд. ин метавонад хушкии роҳҳо бошад, ё ин ки нодуруст кор кардани кори гормонҳо, ё пас аз гистерэктомия, ягон беморӣ вақте ки бачадони занро мегиранд, бемориҳое ки бисёр вақт занҳоро шавҳарошор мегузаронанд, омаву киставу эндометриозу дигарҳо. ва стресс ҳам метавонад ба ин ҳолат оварда расонад. яъне ки агар дар зиндагии зан ягон стресси калон аст айни ҳол, дар ҳамин ҳолат ҳам зан метавонад ба чунин мушкилӣ дучор шавад. бонувони азиз, агар шумо дар худ ин ҳолатро мушоҳида кардед, ҳатман ба духтури гинеколог, эндокринолог ва равоншинос муроҷиат кунед.